Идомаи гуфторҳои Радиои Фарҳанг. Басо ранҷ бурдам дар ин сол 30, аҷам зинда кардам бадин порсӣ. Басо ранҷ бурдам дар ин сол 30, аҷам зинда кардам бадин порсӣ. Шунавандаҳои арҷманд, ба таваҷҷӯҳи шумо маҳфили адабӣ аз рӯи шоҳномаи безаволи Абулқосими Фирдавсӣ. Садри маҳфил Низом Қосим. Дар гуфтори пешин бо шунавандаҳои арҷманд якчанд дар суҳбати Кисрои Нӯшинравон ва аҳли хирадаш будем ва басо аз гуфтаҳои он шоҳи равшанравонро бо гӯши ҷон шунудем. Чун он дурҳои маънӣ дар хури ҳар замону маконанд, ҳамон беҳтар ки дар ёд бимонанд. Аз он ҷумла мӯбаде аз ӯ пурсид, ки чаро гоҳе гунаҳкоронро мебахшад. Посух дод шоҳ, ки гунаҳкор бемор асту мо пизишк ва ҳадафи бахшиш давои ӯст. Мӯбади дигар гуфт, ки андар сафи асирони румӣ басо кӯдакон ҳам ҳастанд. Ҷавоби шоҳ ин буд, ки он чӣ ҳастанд хурд, асир набояд шумурд ва бояд зуд ба модароншон супурд. Боз пурсиданд, ки чаро шоҳ танҳову бепосбон мегардад, мабодо аз касе ба ӯ бад расад. Гуфт, ки агар додгар чанд бекас бувад, варо ростӣ посбон бас бувад. Савол пеш оварданд, ки ҷанги саворе мурду аз ӯ кӯдакон монд хурд. Фармуд, ки ба чунин кӯдакон нафақаи кофӣ бидиҳанд, то онон рӯ ба хорӣ наниҳанд. Гуфтанд, ки Қарохони солор бо бедод аз мардуми Балх ганҷи фаровон гирд овардаву ба хазинаи шоҳ супурда. Фармон дод, ки он ҳама ганҷро ба соҳибонашон баргардонанд ва он ситамгарро кас махонанд. Сипас дабирро хонд ва пандномае баҳри фарзандаш Ҳурмуз нависонд, ки бояд бо дину бо дониш бошад, нек гӯяду ганҷи касон наҷӯяд, дод кунаду дили мардум шод. Имрӯз ҳам сухан аз гуфтору кирдори он абарподшоҳ, яъне Кисрост. Гӯяндаҳо Гулрухсори Сафӣ, Абдурашид Хӯҷамқулов, Ҳоҷи Исмоил Пирмуҳаммадзода, Сабоҳати Қосим ва Назри Яздонӣ. Пурсиши мӯбад аз Нӯшинравон ва посухи ӯ. Яке пир буд, паҳлавони сухан, ба гуфтору кирдор гашта куҳан. Чунин гӯяд аз дафтари паҳлавон, ки пурсид мӯбад зи Нӯшинравон, ки он чист, каз кирдагори ҷаҳон бихоҳад парастанда андар ниҳон. Бадон орзу низ посух диҳад, бадон посухаш бахти фаррух ниҳад. Яке даст бардошта ба осмон, ҳаме хоҳад аз кирдагори ҷаҳон, биёбад ба хоҳиш ҳаме орзу, ду чашмаш пуроб асту пурчин бурӯ. Ба мӯбад чунин гуфт пирӯз шоҳ, ки хоҳиш ба яздон ба андоза хоҳ. Чу хоҳиш зи андоза берун шавад, аз он орзу дил пур аз хун шавад. Бипурсид некӣ киро дар хвар аст, ба номи бузургӣ кӣ зеботар аст? Чунин дод посух ки ҳар кас ки ганҷ биёбад пароканда нобурда ранҷ, набахшад набошад сазовори тахт, замон то замон тира гардадш бахт. Ба ҳастиву бахшиш бувад мард меҳ, ту гар ганҷ дорӣ бубахшу манеҳ. Бипурсед хирадро ки бунёд чист, ба баргу ба бори хирад шод кист? Чунин дод посух ки доност шод, дигар он ки шармаш бувад бо нажод. Бипурсид дониш киро судманд, кадом аст бедонишу бегазанд? Чунин дод посух ки ҳар кӯ хирад бипарвард, ҷонро ҳаме парварад. Зи беши хирад ҷон бувад судманд, зи камиш тимору дарду газанд. Бипурсид дониш беҳ аз фарри шоҳ, ки фарру бузургист зебоигоҳ? Чунин дод посух ки дониш ба фар бигирад ҷаҳон сар ба сар зери пар. Хирад бояду ному фарру нажод, бадин чор гирад сепеҳр асту ёд. Зи шоҳон бипурсид зебои тахт, кадом асту аз кист ношод бахт? Чунин дод посух ки ёрӣ нахуст бибояд зи шоҳи ҷаҳондор ҷуст. Дигар бахшишу донишу расму роҳ, диле пур зи бахшоиши додхоҳ. Шашум он касеро диҳад меҳтарӣ, ки бошад сазовор аз беҳтарӣ. Ба ҳафтум ки аз неку бад дар ҷаҳон суханҳо барӯбар намонад ниҳон. Ба ҳаштум ки душман надонад зи дӯст, беозорӣ аз шаҳриёрон накӯст. Чу фарру хирад дораду дину бахт, сазовори тоҷ асту зебои тахт. Вагар зин суханҳо наёбӣ дарӯй, ҳамоно ки ёбиш беобрӯ. Бимонад пас аз марги ӯ номи зишт, наёбад ба фарҷом хуррам биҳишт. Бипурсидаш аз роду хурдакманиш, зи некӣ куниш мардуму бадкуниш. Чунин дод посух ки озу ниёз ду деванд, бадгавҳару дерсоз. Ҳар он кас ки бешӣ кунад орзу, бадон деви бад боз гардад ба хӯ. Дигар сифлагӣ баргузиниву ранҷ, гузинӣ бар ин хок оганда ганҷ. Чу бечора деве бувад пурниёз, ки ҳар ду ба як хӯ гироянд боз. Бипурсид гуфтор чанд асту чист, ки баҳре ҳама зӯ бибояд гирист? Дигар баҳра ганҷ асту тоҷ асту ном, аз он мустамандем, аз ин шодком. Чунин дод посух ки доно сухун бубахшиду андеша афканд бун. Нахустин сухан гуфтани судманд, хушовоз хонад варо бегазанд. Дигар он ки паймон сухан хонияш, сухангӯву бедордил донияш, ки чандон сарояд ки ояд ба кор, вазӯ монад андар ҷаҳон ёдгор. Се дигар сухангӯи ҳангомҷӯй бимонад ҳамасола бо обрӯй. Чаҳорум ки доно дилорой хонд, сарояндаро марди борой хонд, ки пайваста гӯяд саросар сухан, агар нав бувад достон гар кӯҳан. Ба панҷум ки бошад сухангӯи гарм, ба ширинзабон ҳам ба овои нарм. Сухан чун як андар дигар бофтӣ, Аз ӯ бегумон коми дил ёфтӣ. Бадӯ гуфт: чанде ки омӯхтӣ, равон ро ба дониш барафрӯхтӣ. Бипурсӣ ҳам аз носазоён сухан, чӣ гӯйӣ ки дониш кай ояд ба бун? Чунин гуфт: аз ҳар ки омӯхтам, ҳаме номи ҷону хирад тӯхтам. Ба дониш нигар, дур бош аз гуноҳ, ки дониш гиромитар аз тоҷгоҳ. بدو گفت کس را ز آموختن ستایش ندیدیم و افروختن. نگوید کسی کو به جایی رسید، که نیزش ز دانا نباید شنید. چنین داد پاسخ که از گنج سیر کی آید مگر خاکش آرد به زیر؟ بری دانش از گنج نامی تر است، همان نزد دانا گرامی تر است. سخن ماند از ما همی یادگار، تو با گنج دانش برابر مدار. بدو گفت دانا شود مرد پیر، که آموزشی باشد و یادگیر. چنین داد پاسخ که دانای پیر، ز دانش جوانی بود ناگزیر. بر ابله جوانی گزینی رواست، که بی گور او خاک او بی نواست. بپرسید کز بخت شاهنشهان، بکردی همی یاد پیش مهان. کنون نامشان بیش یاد آوری، به یاد از جگر سرد باد آوری. چنین داد پاسخ که در دل نبود، که این رسم را خود بیارم ستود. به شمشیر داد این جهان داشتن، چنین رفتن و خوار بگذاشتن. بدو گفت با هر کسی پیش از این، سخن راندی نامور بیش از این. سبک داری اکنون نگویی سخن، نه از نو نه از روزگاری کهن. چنین داد پاسخ که گفتار بس، به کردار جویم همی دسترس. چنین گفت هنگام پیشین نماز، نبودی چنین پیش آتش دراز. شما را ستایش فزون است از آن، خروش نیایش برون است از آن. چنین داد پاسخ که یزدان پاک، پرستنده را سر برآرد ز خاک. فلک را گراینده خود کند، جهان را همه بنده خود کند. گر این بنده آن را نداند بها، مبادا ز درد و ز سختی رها. بدو گفت تا تو شدی شهریار، سپاست فزون چیست از کردگار؟ کز آن مر تو را رامش افزونتر است، دل بدسگالان پر از خون تر است. چنین داد پاسخ که از کردگار، سپاس آن که گشتیم به روزگار. کسی پیش من بر فزونی نجست، از آواز من دست بد را بشست. زبون بود بدخواه در جنگ من، چو کوپال من دید و آهنگ من. بدو گفت در جنگ خاور بدی، چنان تیز چنگ و دلاور بدی. چو در باختر ساختی باز جنگ، شکیبایی آراستی با درنگ. چنین داد پاسخ که مردی جوان نیندیشد از درد و رنجی روان. هر آن کی به سال اندر آمد به 60، به پیشی مدارا بباید نشست. سپاس از جهانداری پروردگار، کزوی است نیک و بدی روزگار. که روزی جوانی هنر داشتیم، بد و نیک را خوار بگذاشتیم. کنون روز پیری به دانندگی، برای و به گنج و فشانندگی. جهان زیر آهنگ و فرهنگ ماست، سپهری روان جوشنی جنگ ماست. بدو گفت شاهان پیشین دراز، سخن خواستند آشکارا و راز. شما را سخن کمتر و راز بیش، فزونید از نامداران پیش. چنین داد پاسخ که هر شهریار، که باشد ورا دین پروردگار. ندارد تنی خویش در رنج و درد، جهان را نگهبان همان کس که کرد. بپرسید شادان دل شهریار، پراندیشه بینم بدین روزگار. چنین داد پاسخ که گردی گزند، ندارد به دل مردمی هوشمند. بپرسید که شاهان پیشین ز بزم، نبردند جان را به اندوه رزم. چنین داد پاسخ که ایشان ز جام، نکردند هرگز به دل یاد نام. مرا نام بر جام چیره شده است، روانم زمان را پذیره شده است. بپرسید کآنها که شاهان بدند، تنی خویشتن را نگهبان بدند. به دارو و درمان و کاری پزیشک، بدان تا نیالود باید سریشک. چنین داد پاسخ که تن را زمان، که پیش آید از گردش آسمان. به پای است دارو نیاید به کار، نگه داردش گردش روزگار. چو هنگامه رفتن آید فراز، زمانه نگردد به پرهیز باز. بدو گفت چندین ستایش کنیم، جهان آفرین را نیایش کنیم. زمان نباشی بدان شادمان، پراندیشه داری همیشه روان. چنین داد پاسخ که اندیشه نیست، دل شاه با چرخ گردان یکیست. بترسم که هر کو ستایش کند، مگر بیم ما را نیایش کند. ستایش نباید فزون زان که هست، نجوییم راز دل زیردست. بدو گفت شادی ز فرزند چیست، همان آرزوهای پیوند چیست. چنین داد پاسخ که هر کو جهان، به فرزند ماند نگردد نهان. چو فرزند باشد بیابد مزه، ز بهر مزه دور گردد بزه. وگر بگذرد کم بود درد اوی، که فرزند بیند رخ زرد اوی. بدو گفت گیتی تن آسان کی راست، ز کردار نیکی پشیمان کی راست. چنین داد پاسخ که یزدان پرست، نگیرد عنان زمان را به دست. فزونی نجوید تن آسان شود، چو بیشی سگالد هراسان شود. دگر آنکه گفتی ز کردار نیک، نهانی دل و جام به بازار نیک. Зи гетӣ забунтар касӯро шинос, ки некӣ сиголад або носипос. Бипурсид кон кас ки бад карду мурд, зи девон ҷаҳон номи ӯро сутурд. Ҳамон кас ки некӣ кунад бигзарад, замона нафасро ҳаме бишмарад. Чӣ бояд ҳаме некӯиро сутуд, чу марг омаду неку бадро дуруд. Чунин дод посух, ки кирдори нек биёбад ба ҳар ҷой бозори нек. Намурд он ки ӯ нек кирдор мурд, биёсуду ҷонро ба Яздон супурд. Наёсуд он кас, казӯ боз монд, вазӯ дар замона бадовоз монд. Дигар гуфт: бад нест бадтар зи марг, агар бошад онро чӣ созем барг? Чунин дод посух, каз ин тира хок агар бугзарӣ, ёфтӣ ҷои пок. Ҳар он кас ки дар биму андӯҳ зист, бар он зиндагонӣ бибояд гирист. Агар шоҳ бошӣ, агар кеҳтарӣ, зи биму зи дарди ҷаҳон бугзарӣ. Бадӯ гуфт: аз ин ҳарду бадтар кадом, казӯем пурдарду ношодком? Чунин дод посух, ки ҳамсанги кӯҳ, ҷуз андӯҳ машмар, ки гардад гурӯҳ. Чӣ бим аст, агар бими андӯҳ нест? Ба гетӣ ҷуз андӯҳ настӯҳ нест. Бипурсид: растан аз инҳо ба чист, ки бар кори гетӣ бибояд гирист? Чунин дод посух, ки дониш бувад, ки донанда доим баромиш бувад. Бипурсид, каз мо кӣ бо ганҷтар? Чунин гуфт, кон кас ки беранҷтар. Бипурсид: коҳу кадом аст зишт, ки аз арҷ дур асту дур аз биҳишт? Чунин дод посух, ки занро ки шарм набошад, сиришту на овози нарм. Зи мардон батар он ки нодон бувад, ҳама зиндагонӣ ба зиндон бувад. Бадӯ гуфт: мардум кӣ настӯҳтар? Чунин гуфт, кон кӯ беандӯҳтар. Шавад пеши Яздон тани пургуноҳ, зи бадҳо дили хеш карда сиёҳ. Бадӯ гуфт: мардум кадом аст рост, ки ҷону хирад бар дили ӯ гувост? Чунин гуфт, кон кӯ ба суду зиён бикӯшад, набандад бадиро миён. Бипурсид: мардум кӣ некӯтар аст, ки он бар сари мардумон афсар аст? Чунин дод посух, ки гар бурду бор бувад, мардум афсун наояд ба кор. На он кас бадӣ судмандӣ кунад, дигар низ рои баландӣ кунад. Чу роде ки подоши родӣ наҷуст, бубахшиду торикӣ аз дил бишуст. Се дигар чу кӯшоии эзадӣ, ки аз ҷони пок ояду бихрадӣ. Бадӯ гуфт: дар дил ҳарос аз чӣ беш? Чунин гуфт, каз ранҷи кирдори хеш. Бадӯ гуфт: бахшиш кадом аст беҳ, ки бахшанда гардад сарафрозу меҳ? Чунин дод посух, каз арзониён мадоред боз ҳеҷ суду зиён. Бипурсид мӯбад зи кори ҷаҳон, сухан баркушой ошкору ниҳон, ки оин гузинем аз ӯ гар писанд, агар гардиши кори носудманд. Чунин дод посух, ки ин чархи пир агар ҳаст бо донишу ёдгир, бузург асту дорандаву бартар аст, ки бар доварони ҷаҳон довар аст. Ба оин машав, дур бош аз писанд, мабин ҳеҷ аз ӯ суду носудманд. Баду нек аз он дон, каш анбоз нест, Ба кореш фарҷому оғоз нест. Чу гӯяд бибош, он чи гӯяд бад аст. Ҳамӯ буд то буду то ҳаст ҳаст. Бипурсид, каз дард бар кист ранҷ, ки тан чун сарой асту ҷонро сипанҷ. Чунин дод посух, ки ин гирд пӯст бувад ранҷа чандон, ки мағз андаруст. Чу полуд аз он ҷон надорад хирад, ки ҷон зу бибоист, агар бугзарад. Бипурсид мӯбад зи парҳезу гуфт, ки озу ниёз аз кӣ битвон нуҳуфт? Чунин дод посух, ки озу ниёз сазад, гар надорад хирадманд боз. Ту аз оз бошӣ ҳамеша баранҷ, ки ҳамвора серӣ наёбӣ зи ганҷ. Бипурсид, каз шаҳриёрони пеш, ба ҳушу барою ба оину кеш, киро донӣ, эй шаҳриёри замин? Пас аз марг бар кӣ кунем офарин? Чунин дод посух, ки он подшоҳ, ки бошад парастандаву порсо, зи додори доранда дорад сипос, набошад кас аз ранҷи ӯ дар ҳарос. Пурумед дорад дили некмард, дили бадкунишро пур аз биму дард. Сипаҳро биёрояд аз ганҷи хеш, сӯи бадсигол афканад ранҷи хеш. Сухан пурсад аз бихрадони ҷаҳон, баду нек дорад зи душман ниҳон. Бипурсид, кори парастиш ба чист? Ба некии яздон гироянда кист? Чунин дод посух, ки торик ҷӯй равон андар орад ба борик мӯй. Нахуст он ки донад, ки ҳасту якест, туро зин нишон раҳнамой андакест. Вазӯ дорад аз кори некӣ сипос, бадӯ бошад эмин, вазӯ дар ҳарос. Ҳароси ту он гаҳ, ки ҷӯи газанд, вазӯ эминӣ, чун буви судманд. Агар нек дил бошиву роҳҷӯй, бувад назди ҳар кас туро обрӯй. Вагар бадкуниш бошиву бадтана, ба дӯзах фиристӣ саросар буна. Мабош эҷ густох бо ин ҷаҳон, ки ӯ рози хеш аз ту дорад ниҳон. Гироянда бошӣ ба кирдори дин, надонӣ бар ин рӯзгорат гузин. Хирадро кунӣ бар дил омӯзгор, бикӯшӣ, ки нафребӣ аз рӯзгор. Ҳамон низ боре гунаҳгор мард набошӣ, ба бозори нангу набард. Ғами он ҷаҳон аз пайи ин ҷаҳон набояд, ки дорӣ ба дил дар ниҳон. Нишинӣ ту ҳамроҳ бо бихрадон, гироянда бо ромиши ҷовидон, ки ин ромиш андар ҷаҳон бугзарад, ҳуш инро ба ромиш ҳамӣ нашмарад. Гироянда бо вай ба фарҳангу рой, ба яздон хирад боядат раҳнамой. Зи андоза барнагзаронӣ сухан, ки ту навнигориву гетӣ куҳан. Нагардонадат гардиши рӯз маст, набошад бо мардуми бад нишаст. Бупечӣ дил аз ҳар чӣ нобуданист, бубахшой онро, ки бахшуданист. Надорӣ дареғ он чӣ дорӣ зи дӯст, агар дида хоҳад, агар мағзу пӯст. Агар дӯст бо дӯст гирад шумор, набояд ки бошад миёнҷӣ ба кор. Чу бо марди бадхоҳ бояд нишаст, чунон кун ки накшояд ӯ бар ту даст. Чу ҷӯяд касе роҳи пайвастагӣ, ҳунар бояду шарму оҳистагӣ. Набояд забон аз ҳунар чиратар, дурӯғ аз ҳунар нашмарад додгар. Надорад бузургӣ касеро ба чиз, на хорӣ ба ночиз дорад ба низ. Агар бадгумоне кушояд забон, ту тезӣ макун ҳеҷ бо бадгумон. Вазон пас ки сустӣ гумоне барад, ваз андоза гуфтори ӯ бугзарад, ту посух мар ӯро ба андоза гӯй, суханҳои чарб овару тоза гӯй. Ба озарм агар бифканӣ сӯи хеш, пушаймонӣ ояд ба фарҷом пеш. Чу бекор бошӣ машав ромишӣ, фигор аст бекор агар боҳушӣ. Ба ҳар кор кӯшо бибояд будан, ба дониш нюшо бибояд шудан. Ба корӣ наёзӣ ки фарҷоми ӯй, пушаймониву тундӣ орад бар ӯй. Бубахшой бар мардуми мустаманд, нанозад дилат сӯи дарду газанд. Хирадманд гар дил кунад бурдбор, набошад ба чашми ҷаҳондор хор. Бидонад ки чанд аст бо ӯ ҳунар, ба андоза орад ба ҳар кор сар. Ки афзунӣ аз дӯст бистоядаш, баландиву кашшӣ биафзоядаш. Ҳамон мард иззат надорад ба ранҷ, агар чанд гардад пароканда ганҷ. Парастиш кунад пешаву ростӣ, бупечад зи бероҳиву костӣ. Ҳамин аст рою ҳамин аст роҳ, ба яздон гирою ба яздон паноҳ. Агар додгар бошӣ шаҳриёр, зи ту монадӣ дар ҷаҳон ёдгор. Чунон ҳам ки аз шоҳ нӯшин равон, ки ӯ хок шуд ном дорад ҷавон. Ба кирдори некӯ бувад бегумон, чунин номи ӯ зинда дар ҳар замон. Бувад то ба ҷой аст чарху замин, абар ҷонаш аз бехрадон офарин. Нома навиштани Нӯшинравон наздики писари Қайсар ва посух фиристодани он. Чунин дидам аз номаи бостон, зи гуфтори он донишӣ ростон, ки огаҳӣ омад зи обод бум, ба назди ҷаҳондор Кисро зи Рум. Ки ту зинда бодӣ ки Қайсар бимурд, замонаш замин дигаре ро супурд. Пурандеша шуд ҷони Кисро зи марг, будаш лаъл рухсор чун зард барг. Гузин кард аз Эрон фиристодае, ҷаҳондида мардеву озодае. Фиристод наздики фарзанди ӯй, бадон сабз шоҳи баруманди ӯй. Сухан гуфтӣ бо ӯ ба хубӣ басе, каз ин бад раҳоӣ наёбад касе. Яке нома бинвишт бо сугу дард, пур аз об дида ва рухсора зард, ки яздон туро зиндагонӣ диҳод, пас аз марги ӯ комронӣ диҳод. Назояд ба ҷуз хок ро ҷонвар, сарои сипанҷисту мо баргузар. Агар тоҷ соем, агар худу тарг, раҳоӣ набошад ҳам аз чанги марг. Чӣ қайсар, чӣ ҳоқон, чу омад замон, ба хок андар орад сараш бегумон. Зи қайсар туро мужда бисёр бод, масеҳо равони варо ёр бод. Шунидам ки бар номвар тахти ӯй нишастӣ, биёростӣ бахти ӯй. Зи мо ҳарчи бояд зи нерӯ бихоҳ, зи аспу силеҳу зи ганҷу сипоҳ. Фиристода пеши Кисро бирафт, ба наздики қайсар хиромид тафт. Чу омад ба даргаҳ, кушоданд роҳ, фиристодаи шоҳ шуд пеши гоҳ. Чу қайсар нигаҳ карду унвон бидид, зи бешии Кисро дилаш бардамид. Ҷавон хирасар буду ҳам навнишаст, фиристодаро тез бинмуд даст. Бипурсид ноком пурсиданӣ, нигаҳ карданӣ, пасту гарвиданӣ. Яке ҷои дураш фуруд оварид, бадон номаи подшоҳ нангарид. Ба як ҳафта ҳар кас ки буд ройзан, ба наздики қайсар шуданд анҷуман. Чунин гуфт қайсар або ройзан, ки ин посухи номаро рой зан. Чунон чун ту донӣ ки бояд навишт, навису падидор кун хубу зишт. Чунин гуфт мӯбад, ки ман кеҳтарам, зи фармони шоҳи ҷаҳон нагзарам. Ҳама усқуфу мӯбаду ройзан ба як сӯ шуданд андар он анҷуман. Навиштанд пас посухи нома зуд, бадон сон ки қайсар бифармуда буд. Сазо худ зи шоҳ ҳамчунин нома буд, на бо кому боисту худкома буд. Дигар он ки қайсар ҷавон асту нав, ба гавҳар бадин марзи мо пешрав. Якимсол бо марди барно матов, ба унвони бешиву ҳам божу сов. Ба ҳар кордореву худкомае навиштааст бар носазо номае. Ба унвон зи қайсар сарафрози Рум, худованди марзу худованди бум, фиристодаи шоҳи Эрон расид, бигӯяд зи бозори мо ҳарчи дид. Аз андӯҳу шодӣ сухан ҳарчи гуфт, ғаму шодмонӣ намонад нуҳуфт. Бишуд қайсару тоза шуд қайсаре, ки сар барфарозад зи ҳар меҳтаре. Надорад зи шоҳон касеро ба кас, чу кеҳтар бувад шоҳи фарёдрас. Чу қиртоси румӣ биёростанд, ба дар бар фиристодаро хостанд. Чу бишнид доно ки шуд рой рост, биёмад ба дар, посухи нома хост. Варо носазо хилъате сохтанд, зи бегона айвон бипардохтанд. Бадӯ гуфт Қайсар: на ман чокарам, на аз чину ҳайтолиён кеҳтарам. Зи меҳтар сабук доштан носазост, агар шоҳи ту бар ҷаҳон подшост. Бузург он ки ӯро басе душман аст, маро душману дӯст бар доман аст. Чу дорӣ ту аз ман бузургӣ дареғ, ҳаме офтоб андар орӣ ба меғ. Чу кор оядам, шаҳриёрам туӣ, ҳамон аз падар ёдгорам туӣ. Сухан ҳарчи дидӣ ба хубӣ бигӯй, ваз ин посухи нома зиштӣ маҷӯй. Варо носазо хилъат оростанд ва дар бораи марзбон хостанд. Фиристода баргашту омад дамон, ба манзил замоне наҷустӣ замон. Биомад, ба наздики Кисро расид, бигуфт он куҷо рафту диду шунид. Зи гуфтори ӯ тангдил гашт шоҳ, бадӯ гуфт: бархӯрдӣ аз ранҷи роҳ. Шунидам ки ҳар кӯ ҳаво парварад, наяндешад аз кор кайфар барад. Киро дӯсту душман надонад ҳаме, чунин рози дил бар ту хонад ҳаме. Гумонад ки моро ҷуз ӯ дӯст нест, вагар хуну мағзу паю пӯст нест. Агар низ як тан зи румӣ нажод бимонам, ки бошад бари тахт шод. Ҳаме сарфарозад ки ман қайсарам, гар аз номдорон яке меҳтарам. Наям аз нажоди Диловар Қубод, макун пеши мардон зи ман боз ёд. Кунам зин супас Румро ном шум, барангезам оташ зи обод бум. Ба Яздони поку ба хуршеду моҳ, ба Озаргушаспу ба тахту кулоҳ. Дигар ҳарчи дар подшоҳии ӯст, зи ганҷи куҳан пур кунад говпӯст. Насояд сари теғи моро ниём, магар дил зи румӣ расонам ба ком. Бифармуд то бар дараш карраной дамиданд бо санҷу ҳиндӣ дарой. Ҳамон кӯст бар кӯҳаи жандапил бубастанду шуд рӯи гетӣ чу Нил. Сипоҳе гузашт аз Мадоин ба дашт, ки дарёи сабз андарӯ хира гашт. Зи нолидани бӯқу ранги дурафш, зи ҷӯши саворони заррина кафш. Ситора ту гуфтӣ ба об андар аст, сипеҳри раванда ба хоб андар аст. Шумо маҳфили адабиро аз рӯи Шоҳномаи безаволи Абулқосим Фирдавсӣ шунидед. Таҳиягар Хайрулло Иброҳим, муназзими овоз Маърифати Холиқ, садобардор Барнои Низом. Шоду пирӯз бошед.